Ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол, шуморо даъват мекунем ба тамошои бозии охирине ки дар доираи рақобатҳои даври 18-уми Лигаи олии футболи Тоҷикистон барахша гирифта шудааст дар мавсими 2025 ва ин дидори дастаҳои Барқчии шаҳри Ҳисор ва Вахши шаҳри Бохтар аст ки воқеан ҳам яке аз ҷолибтарин бозиҳо дар доираи рақобатҳои давр ба ҳисоб меравад ва умедвор мешавем ки ин дастаҳо барои мо шумо як набарди бисёр хубу диданиеро пешниҳод мекунанд. ҷои таъкид аст ки дастаи Вахш айни замон садрнишини ягонаи ҷадвали мусобиқа мебошад. Онҳо баъд аз комёбие ки дар баробари ҳарифи наздиктарини худ клуби марказии варзиши артиш доштанд дар ҳафтаи гузашта тавонистанд тафовути имтиёзҳоро зиёд кунанд. ҳоло бо 36 имтиёз ин тим садрнишин аст. Истиқлол 34 хол дорад дар зинаи дуюм ва дар зинаҳои сеюм чорум баъдан дастаҳои артишу равшан ҷо гирифтанд ва тими Барқчии шаҳри Ҳисор бо 21 имтиёз дар зинаи ҳаштум мавқеъ гирифтааст. Аммо аз зинаи панҷум то ҳаштум тафовут чандон зиёд нест. ҳатто то зинаи нуҳум агар мо бигирем ҳайати аввалияи дастаи Барқчиро барои мо пешниҳод мекунанд. тарҳи ҷойгишаи 4-4-2. ман баъд аз чанд лаҳза ҳайати пурраи ҳарду дастаро барои шумо хоҳам гуфт. хуб, барои мисол Регарта даст ки дар зинаи панҷум аст бо 25 имтиёз онҷо қарор дорад. баъд аз он Эсхатаву Хуҷанд ва Барқчиву ҳосилот ҳастанд ва Барқчи бо 21 имтиёзи худ дар зинаи ҳаштум аст. дар сурати пирӯзӣ онҳо як зина боло хоҳанд баромад дар қиёс бо Хуҷанд. ҳосилот ҳамчунин бо 20 имтиёз дар зинаи нуҳум қарор дорад. хуб, дӯстони гиромӣ, ҳайати аввалияи дастаи Вахшро ҳам мо шумо дидем. акнун баъд аз чанд лаҳза ба пуррагӣ ҳайатҳои ҳар дастаро муаррифӣ хоҳем кард. гурӯҳи доваронро ба аввали даст гуфта гузарем. сардовари дидори имрӯза Хуршед Дадабоев аз шаҳри Хуҷанд аст. ба ӯ Сорбон Аҳмадзода ва Ҷурабек Содиқов аз шаҳрҳои Кӯлоб ва ноҳияи Варзоб кӯмак мекунанд. довари эҳтиётӣ Аслиддин Тағоев аз ноҳияи шаҳри Нав аст. дар уҷраи видеодоварон бошад Абдулло Давлатов аз ноҳияи шаҳри Нав, Исмоил Нуралиев аз шаҳри Норак ва Шарифбек Нуриддинов аз Душанбе кор мекунанд. нозири доварон Абдураҳим Бобоев аз Турсунзода ва комиссари бозии Хуррам Нозирӣ аз Душанбе ҳастанд. худи рақобат дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе сурат мегирад. албатта тавре мо болотар гуфтем аз рақобати имрӯза мо ҳунарнамоии бисёр хуби ин ду дастаро интизорем. ҷои таъкид аст ки дар марҳилаи якуми чемпионат вақте дастаҳои мазкур бо ҳам рӯбарӯ шуданд, онҷо як бозие буд ки каме баҳсҳоро ҳам ба вуҷуд овард ва дар ниҳояти кор тавре мо дидем рақобат бо иштироки ин ду тим бо ҳисоби мусовии 2-2 рӯзи 2 майи 2025 хотима ёфта буд. дар майдони хонагии дастаи Вахш албатта бозӣ сурат гирифт. хуб, дӯстони гиромӣ, акнун биёед ба ҳайатҳои ҳар даста таваҷҷӯҳ мекунем. муаррифиро аз ҳайати дастаи Барқчӣ оғоз мекунем, зеро онҳо мизбони дидори имрӯза ҳастанд. дар хати дарвоза рақами 27 Куае Готсон, футболбозони хати дифоъ рақами 24 Меҳрубон Ғафорзода, рақами 6 Муҳаммад Камол, рақами 44 Диловар Ҷамшедзода, рақами 14 Мусо Қаҳоров. бозигарони хати миёнаи майдон рақами 9 Меҳрон Мадаминов, рақами 31 Масрур Қиёмиддинов, рақами 13 Жай Русландри Онана, рақами 8 Ҷовидон Хушвақтов, рақами 10 капитани даста Азизбек Далиев, ҳамлагари ягонаи даста рақами 11 Фредерик Асанте, сармураббии даста Алифбек Беромов. хуб, ҳоло вазъияти стандартиро мебинем. баъдан дар бораи ҳайати дастаи Вахш низ хоҳем гуфт. иҷозат дода шуд. зарбаи рост аз сӯи Сиёвуш Асроров, аммо тавре мебинед тӯб аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуда истодааст. Адам Ковач дар хати дарвозаи дастаи Вахш аз футболбозони хати дифоъ иборат аз Сергей Яворский, рақами 13 капитани даста, рақами 3 Тони Бикатал, рақами 2 Сиёвуш Асроров иборатанд. дар канорҳо ҳамчунин ба онҳо Сергей Сканян рақами 97 ва рақами 81 Тоирҷон Тағойзода кӯмак мекунанд. бозигарони хати миёнаи майдон Бенҷамин Ампонса, рақами 20, рақами 8 Эҳсон Бобоев, рақами 7 Сунатулло Исмоилов ҳастанд ва ҳамлагарон Димитро Биланок рақами 11 ва рақами 88 Касьянтин Черни ҳастанд. сармураббии даста Зариф Усмонов.
хуб ҷои таъкид аст ки метавонад таҳри ҷойгиршавии дастаи вахш каме дигаргуна бошад, яъне мавқеъгирии футболбозонро дар назар дорам. мумкин аст мо зиёдтар Сунатулло Исмоиловро дар паҳлӯи Димитро Биланок дар хати ҳуҷуми марказ бибинем ва Константин Черни мисли чанд бозии қаблӣ дар нақши тагмуҳоҷим бозӣ кунад. вале дар умум мавқеъгирии футболбозони тими вахшро метавон 3-4-3 тавсиф кард дар ҷараёни бозии имрӯза. бахчӣ бошад бо таҳри ҷойгиршавии 4-4-2 бозӣ мекунад. Қаҳоров хело хуб бо боварӣ тӯбро нигоҳ медорад. акнун партофти ӯ ба канори рост. Меҳрон Мадаминовро ба ҳуҷум ҳамроҳ кард Қаҳоров ва ирсоли тӯб аз сӯи Меҳрон бошад рост ба дасти дарвозабон Адам Ковач. тавре медонед дар ҷараёни бозиҳои охири худ дастаи вахш на танҳо дучори бохт намешавад, балки мусовиҳо ҳам хело кам дида мешаванд. барои мисол мо агар 5 бозии охирро бошо ки ин тим дар дораи чемпионати кишвар баҳо диҳем, пас танҳо 1 мусовиву 4 бохт ба қайд гирифта шудааст ва 4 ғалаба ба қайд гирифта шудааст. 1 мусови 4 ғалаба ва ин ғалабаҳо пайдарҳам ҳастанд аз сӯи дастаи мазкур, аз ҷумла зидди Артиш 2-1, муқобили Панчер 3-2, зидди Ҳосилот 1-0 ва ҳамчунин зидди Хуҷанд 2-1. охирин боре ки ин тим имтиёз аз даст дод дар лигаи олӣ бозӣ бо дастаи Эсхата буд ки 1-1 мусови ҷамъбаст шуд. ва ҷои таъкид аст ки дастпарварони Зариф Усмонов дар даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон маҳз аз Эсхата мағлуб шуданд ва натавонистанд ба финал бароянд, дар ҳоле ки ин тим ба даст шикаст додани Истиқлол дар даври чаҳорякниҳоӣ албатта даъвогари асосӣ буд барои баромадан ба финал. Тони Бикатал қариб буд тӯбро аз даст диҳад, аммо баъдан ба ҳар ҳол ҳамон ҳолатро рафт карда тавонист. ба фарқ аз ҳайати аввалие ки зидди дастаи Артиш ба майдон бароварда буд Зариф Усмонов, ду тағйирот аст дар ҳайати вахш. Муҳаммад Насков бо ҳамроҳии Нуриддин Ҳамроқулов дар ҳайати аввалия имрӯз ҷо пайдо накарданд ва ба ҷои онҳо Сергей Сканян бо ҳамроҳии Сунатулло Исмоилов аз дақиқаи аввал ба майдон баромаданд. Сунатулло ки дар ҳамон бозии голи ғалабаоварро ба ҳадаф расонд, албатта аз рӯи он талошҳо ва муборизае ки дар рафти рақобат дошт арзанда буд барои баргаштан ба ҳайати аввалия, зеро чанд вақти охир мо тавре мебинем ӯ аз ҳайати аввалияи даста берун мемонад. аммо гап дар сари ин аст ки дар мавқеи ӯ легионери хуб даъват кард дастаи вахш дар афзани гузариши тобистона Константин Черни ва маҳз ӯ ҷои Сунатулло Исмоиловро гирифт. аммо Сунатулло имрӯз акнун бевосита дар ҷои Нуриддин Ҳамроқулов бозӣ мекунад. Нуриддин бозии охир чандон сермаҳсул нест ва умуман ба бозии ин ҳамлагар албатта баъзе саволҳо ҳам пайдо шуда истодаанд. пас ба марказ, аз ин ҷо акнун зарба мезанад Сунатулло Исмоилов, аммо зарбаи задаи ӯ ба дифоъгар расида баргашт. боз ҳам Исмоилов. Азизбек Далиев дар ин мубориза хело хуб ҳаракат кард ва тӯбро аз бозигарони ҳариф гирифт, аммо баъд аз ин боз худи ӯ тӯбро аз даст медиҳад.
пас ба марказ ва идомаи ҳуҷумро ҳоло бо иштироки Димитро Биланок мебинем. Дида мешавад ки албатта нофаҳмӣ аст байни бозигарони дастаи Вахш. Эътирозӣ Ториҷон Тағоизода ҷо дорад. Дӯстони гиромӣ, гап дар сари ин аст ки ӯ аллакай ба самти ҷаримагоҳ мешитофт аз канор ва шояд интизор буд ба ҳамон самт пас сурат мегирад, вале чун пас қафотар ҳам буд, ақаллан дақиқтар агар пас медод Димитро Биланок, пас Ториҷон Тағоизода дар ҳамон лаҳза имконият пайдо мекард барои давом додани ҳуҷум ва воқеан ҳам шояд шонси хуберо мо бо иштироки ин дастаҳо медидем. таваҷҷӯҳ кунед ба ирсоли навбатие ки ба хатти ҳуҷум буд ва баъдан онҷо албатта бар асари хатое ки буд рафти бозӣ боз дошта шуд. Сергей Яворский дар замин нишаста буд чанд лаҳза пештар аз ин. ҳоло ба гумонам капитани дастаи Вахш аз ҷои худ бархест. Хуршед Дадабоев ба назди Яворский рафт ва аз ҳоли ӯ пурсон шуд. маълум мешавад ки Сергей Яворский хуб аст ва бозиро давом дода метавонад. дар дораи бозиҳои даври мазкур як рақобат сурат намегирад бо сабаби иштироки дастаи Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳои Дуи Осиё. Дидори дастаҳои Истиқлол ва Ҳулбук мавқуф гузошта шуд. бозиҳои давр бошад бо рақобати Регатадазу Хуҷанд шурӯъ шуд рӯзи 27 сентябр. онҷо дастаи шаҳри Турсунзода 1-0 ғалаба кард дар хонаи худ. ҳарчанд бозӣ бисёр хуб буд аз ҳар ду тараф, махсусан дар нимаи дуюм аз сӯи Хуҷанд. дидори дастаҳои Артиш ва Равшан 1-0 ба фоидаи дастаи меҳмон хотима ёфт. Равшан бар ивази голи ягонаи Салоҳиддин Эргашев ҳарифи бисёр қавии худро шикаст дод. дар рақобати Панчеру Истаравшан боз ҳам ҳисоби минималӣ ба қайд гирифта шуд. 1 гол ва Панчер нахустин пирӯзии худро дар Лигаи Олии мавсими ҷорӣ ба даст овард. дар хонаи худ онҳо Истаравшанро 1-0 шикаст доданд. ҳамчунин ҳосилот ҳам бо ҳисоби минималӣ муқобили Эсхата ғалаба кард. голи ягонаи Фаридун Шарипов дар дақиқаи 30 пирӯзии онҳоро таъмин кард. бубинед ҳар 4 бозӣ ки хотима ёфтааст бо ҳисоби 1-0 ҷамъбаст шудааст. танҳо дар 1-8 дастаи меҳмон пирӯз шуд. дастаи Равшан дар баробари Артиш дар 3 бозии дигар мизбонон ғалаба карданд. дар бозии Регатадазу Хуҷанд голи ягонаро Квадво Фримпонг аз пеналти дар дақиқаи 13 ба ҳадаф расонда буд. ва хоҳем дид ки бозии охирини давр чӣ гуна мешавад. ин давре буд ки акнун тавре гуфтем дар ҳама бозиҳо то ҳамин дидор ҳисоби 1-0 ба қайд гирифта шудааст. Эҳсон Бобоев пас медиҳад ба канори рост. албатта на ҳама вақт чунин мешавад ки тамоми бозиҳои як давр бо ҳисоби 1-0 хотима ёбанд. вале ба таври истисноӣ чун 4 бозӣ мо мебинем 1-0 ҷамъбаст шудаанд, метавонем бигӯем ки ин давр даври 1-0ҳо буд.
Асроров пас ба марказ Димитро Биланок. Ва инҷо аз ӯ тӯбро мегиранд. Яворский дар мубориза бо Фредерик Асанте бояд эҳтиёт бошад, зеро ҳамлагари марказии дастаи Барқчӣ дар ин гуна муборизаҳо хело қавӣ аст. Мусо Қаҳоров, Ҷовидон Хушвақтов, пас ба Далиев буд, аммо тавре мо шумо мебинем на он қадар партофти хуб, илова бар ин офсайд ҳам ҳаст. бори дигар метавонед бубинед ҳолате ки офсайд ба қайд гирифта шуд. дастаи Барқчӣ дар даври гузашта муқобили Истиқлол бозӣ кард. хело ҳунарнамои арзанда дошт. аввалин шуда ҳисобро кушод, вале баъдан ба дарвозаи худ 2 гол сар дод. дастаи мазкур Фредерик Асанте дар дақиқаи 47 дастаи мазкурро ба пеш бароварда буд ва ҷӯи таъкид аст ки Барқчӣ боз имкониятҳои дигарам дошт дар баробари Истиқлол барои гол задан. махсусан ҳолате ки як ба як буд Фредерик Асантеву аз он истифода бурда натавонист. Далиев пас ба қафо Мусо Қаҳоров. Далиев, Тони Бикатал тӯбро ба нимаи майдони ҳариф равон мекунад. дастаи Барқчӣ баъд аз оғози рақобатҳо дар нимаи дуюми мавсим дар лигаи олӣ то бозие ки зидди Истиқлол дошт, ягон бохт ба қайд нагирифт. онҳо аз ҷумла Паншерро 2-0 шикаст доданд, бо Артиш ки дастаи бисёр хуб аст мусовӣ карданд ва ҳамчунин Ҳулбукро 2-0 пеш аз бозӣ бо Истиқлол шикаст дода буданд. дастаи ҷавон дар ин муддати кӯтоҳ бубинед чӣ гуна натиҷаи хубе ба қайд гирифт дар нимаи дуюми мавсим. корти зард ба Азизбек Далиев нишон дода мешавад. дӯстони гиромӣ, барои хатое ки дошт ин футболбози ҷавон ҳоло аз сӯи довар бо баргаи зард ҷазо дода мешавад. зидди Эҳсон Бобоев қоида вайронкунӣ аз сӯи Далиев ба назар расид. хуб, тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи Вахш боқӣ мемонад. инҷо гузариши бисёр хуб аз сӯи Қаҳоров, пас ба канори рост. Мусо Қаҳоров ки аслан дифоъгари канорӣ аст, давоми имсол хело рушди хубе дошт ва ҳоло боз як ҳуҷуми дигар бо иштироки бозигарони дастаи
барқчӣ буд. Ин ҳолат тавре мебинед аз сӯи дифоъгари дастаи меҳмон бартараф шуд. Ҷовидон Хушвақтов дар роҳандозии ҳамлаи қаблӣ хело фаълона ҳаракат кард ва инак зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи барқчӣ таъин мешавад. ин дуюмин зарбаи кунҷӣ аст барои бозигарони дастаи барқчӣ. ин партофти тӯб натиҷа намедиҳад, аммо боз ҳам дар мубориза барои тӯб хело фаъол буд дар лаҳзаи қаблӣ Далиев ва партофти хуби ӯ ба ҷаримагоҳ, аммо тавре мо шумо мебинем Ҷовидон Хушвақтов аз имконияти доштааш истифода намебарад. Зарбаи баъдӣ бошад, воқеан ҳам хело баланду ноаниқ иҷро шуд. ҳатман барои мо шумо саҳнаи такрории ҳолати қаблиро боз пешниҳод хоҳанд кард, аммо дар умум агар бигирем ирсоли дуюм аз ҷониби Далиев каме хатарнокам буд. эҳсон Бобоев ба қафо пас медиҳад. партофт ба канори чап, аммо инҷо офсайд аст ба эҳтимоли зиёд. ҳуҷум ба ҳар ҳол идома меёбад. бале акнун ба қайд мегиранд хело дер, лек вуҷуд доштани офсайдро мо дар ҳамон ҳолате ки ирсоли тӯб ба канори чап буд мушоҳида кардем. дӯстони гиромӣ, худи шумо ҳам метавонед бубинед. дар оғози рақобат албатта тақрибан ҳунарнамоии ҳар даста баробар сурат гирифта истодааст. Ампонса хело хуб ба қафо баргашта кӯмак кард Сунатло Исмоилов. на талошҳои ӯ натиҷа надод ва тавре мо дидем Мусо Қаҳоров дар лаҳзаи қаблӣ ҳамроҳи ҳамдастаи дигараш тавонистанд пешироҳи Сунатло Исмоиловро бигиранд. онҷо ба ӯ Жайрус Ландри Онана кӯмак расонд, муҳофизатгари марказӣ. Асанте тӯбро нигоҳ медорад. Азизбек Далиев хуб аз дур мехоҳад зарба занад. бале ва чӣ тавре мо шумо мебинем тӯб аз паҳлӯи дарвоза гузашт. бисёр тасмими ҷасурона буд аз сӯи Азизбек Далиев дар ҳамин ҳолат. бубинед тасмим гирифт ки аз дур зарбаро иҷро кунад. баъзан вақт дар футболи мо ҳамин чиз намерасад. дар рақобатҳои лигаи олӣ агар аҳамият дода бошед, зарбаҳо аз масофаи дур хело каманд дар каманд. махсусан ҳамин тамоили солҳои охир дида мешавад. баъзан вақт зарбаҳо аз масофаи дур шарти муҳим ва зарурӣ ҳастанд барои нуқта бахшидан ба ҳуҷумҳо. махсусан он гурӯҳи футболбозоне ки зарбаҳои қавӣ доранду дилпурона метавонанд аз масофаҳои 25-30 метр ҳатто дуртар аз он сӯи дарвоза зарба иҷро кунанд. баъзан вақт ҳамин масири тағйирёбандаи чунин зарбаҳо барои дарвозабон мушкилии бузург эҷод мекунад ва ин метавонад боиси ба ҳадаф расидани дастае шавад ки аз дур зарбаҳоро иҷро менамояд. меҳрубон ғаффорзода ҳоло аз авт тӯбро ба бозӣ медарорад. инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале Сергей Сканян ба иштибоҳ роҳ дод дар мубориза зидди Мусо Қаҳоров. тавре мебинед
ба ӯ бархӯрд Сергей Сканян. корти зард акнун ба футболбози дастаи Вахш нишон дода шуд. ба Сергей Сканян ба фикрам хаторо маҳз ӯ содир карда буд чанд лаҳза пештар аз ин. бале, ҳоло шумораи кортҳои зард баробар аст дар ҳафти бозии имрӯза. ана ҳаминҷо ҳолате ки бархӯрд байни Сканян ва Мусо Қаҳоров буд. хуб, бозӣ идома меёбад. Муҳаммад Камол дар назди тӯб. ҷои таъкид аст ки дар тарҳи ҷойгиршавие ки бозигарони дастаи Барқчӣ доранд, дар хатти дифоъ тавре дида мешавад дар канор мо зиёдтар Меҳрубон Ғаффорзодаро дида истодаем. дар баробари Муҳаммад Камол бошад дар хатти дифоъи марказ Диловар Ҷамшедзода бозӣ мекунад. ин футболбози ҷавонам бо сабабҳои гуногун баъзан вақт аз ҳайат берун мемонд, аммо ба оҳистагӣ низ ҷои устувор ва асосии худро дар ҳайати дастаи Барқчӣ пайдо карда истодааст. эҳсон Бобоев пас медиҳад ба Тони Бикатал. идомаи ҳаракатҳои Тониро мебинем. тӯбро нигоҳ дошт. хуб, дар ихтиёри ҳамдастаҳои ӯ тӯб боқӣ мемонад. инҷо партофти Сканян ба ҷаримагоҳ натиҷа надод. Бенҷамин Ампонса пас ба Қафо. эҳсон Бобоев ирсоли навбатии тӯб ба канори рост ва баъдан Тони Бикатал на он қадар аслан партофти хуберо анҷом дод. лек дарҳол бубинед Сунатулло Исмоилов чӣ гуна фаъолона ҳуҷумро густариш бахшид. хуб, аз ин ҳолати мушкил бозигарони дастаи Барқчӣ берун шуданд ва бисёр зебо Мусо Қаҳоров бо ҳамроҳии Азизбек Далиев тавонистанд аз фишор дастаро берун бароранд, вале баъдан як хато боис бар он шуд ки тӯб аз даст равад. акнун имконият метавонист пайдо шавад барои дастаи Вахш, аммо мо мебинем ки хато болои хато ва дар ҳамин лаҳзаҳо бозигарони Вахш аз фурсати худ истифода бурда наметавонанд. Костянтин Черни аз дур зарба зад, лек тавре мебинед ин зарбаи ӯ хато меравад. Сканян пешдастӣ кард, тӯбро гирифт ва имконият барои ҳамдастааш буд, аммо зарбаи ҷиро шуда ҳамон тавре ки дида мешавад хато рафт. Асанте бубинед дар ин мубориза чӣ гуна комёб аст. ҳатто вақте ӯ афти тӯб боз ҳам ба назди ӯ омад ва баъдан ин ҳолат бартараф карда шуд. на, ин вазъиятро акнун бозигарони дастаи Барқчӣ бартараф мекунанд. хуб, давои футболбози Вахшро фаҳмидан мумкин. инҷо ӯ ишора дорад ки бо даст бозӣ кард Диловар Ҷамшедзода, вале мо шумо дар саҳнаи такрорӣ мебинем аслан ин гуна нест. тӯб ба китфи Диловар Ҷамшедзода расид. бале, инҷо ягон даъво бояд набошад.
димитро биланок ишора ба бозӣ бо дастро мекард ки аслан тавре мо шумо дидем дурустам набуд. гурӯҳи зиёди мухлисони дастаи вахши шаҳри бохтар имрӯз дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе ҷамъ омаданд барои дастгирӣ ва пуштибонии тими худ. онҳо имрӯз фаъолона албатта ҳаракат карда истоданд то тимро танҳо нагузоранд. дар саҳнаи такрорӣ мо шумо дидем чи саҳнаи такрорӣ якум чи дуюм 100% маълум аст ки он ҷо бозӣ бо даст нест. бале дӯстони гиромӣ, ҳатто бо як нигоҳ мо шумо пай бурдем ки аслан бозӣ бо даст сурат нагирифтааст. фишори футболбозони вахш дар нимаи майдони ҳариф идома меёбад. инҷо туба аз майдон акнун берун шуд. хело хуб, сканян ба канори рост пас дод, аммо агар боз ҳам бо суръаттар тӯбро ба самти сунатулло исмоилов равон мекард, ҳуҷум метавонист идома ёбад. лек андаке суръати паси додаи ӯ дар ҳамон ҳолат сустар буд. аз ин хотир аз дифоъгарони барқчӣ тавре мо шумо дидем тӯб нагузашт. адам ковач тӯбро ба нимаи майдони ҳариф равон мекунад. инҷо тӯбе ки бозигарони барқчӣ баргардонидан, дар ҳол дар маркази майдон футболбозони вахш онро соҳиб мешаванд. ва ин хуб аст ки дастаи вахш ки мехоҳад дар ин рақобат албатта ба комёбии ниҳоӣ расад, дар ҳамин гуна мавридҳо фаъол аст, ташаббускор аст. яъне онҳо сабр намекунанд, интизор намешаванд ки кай ба пуррагии ҳуҷумро ҳариф бартараф кунанду баъдан аз нав ҳуҷуми худро оғоз намоянд, балки сари вақт баъд аз аввалин расише ки бозигари ҳариф дорад, дар бозёфти тӯб онҳо мехоҳанд муваффақ бошанд. ишибои навбатии бозигарони дастаи барқчиро мо дидем, аммо ҳариф низ аз ин имконият дуруст ва самаранок истифода карда натавонист. пасе ки ба самти димитро биланок буд, бисёр босуръат иҷро шуд. дар натиҷа биланок тӯбро ба идораи худ гирифта натавонист. ҳарчанд рақобат ҳаст дар майдон бо иштироки футболбозони ҳар даста, аммо мо вазъиятҳои хатарнокро намебинем ва ҳамзамон шиддатнокии баланди бозӣ ҳам дида намешавад дар ин лаҳзаҳо. хело хуб, дар ин ҳолат бубинед тони бикатал чӣ гуна аз вазъияти мушкил берун баромад. тоҳирҷон тағойзода ва паси хатои ӯ.
албатта каме нофаҳмӣ ҳам буд аз сӯи Тони Бикатал, аммо дар маҷмӯъ худи пас хато буданашро қайд карданамон даркор аст. хуршед Дадабоев маҷбур мешавад боз ҳам рафти бозиро манъ кунад. ва биёед бибинем ҳолате ки Суннатуллои Исмоилов қоидаи бозиро вайрон кард. хуб, ба ором шудан даъват карда истодааст Сергей Исканянро Хуршед Дадабоев. инҷо фурсат метавонист пайдо шавад. Асанте ба фикрам дар офсайд набуд. ҳамдасте ӯ дар ҳолати нобозӣ қарор дошт, аммо Фредрик Асанте на. хуб, дӯстони гиромӣ, агар мо ба ҳайате ки имрӯз Алифбек Беромов интихоб кардааст барои рақобат бо дастаи вахш таваҷҷӯҳ кунем, ҳоло зарбаи кунҷии навбатӣ ба фоидаи дастаи барқчӣ таъин мешавад. танҳо як тағйирот назар ба бозии гузашта дида мешавад ки онҷо Шаҳриёри Иноятулло аз дақиқаҳои аввал вориди майдон шуда буд ва ба ҷои Жайрус Ландри Онана ӯ дар ҳайати аввалия ҷо пайдо кардааст. ҷо пайдо карда буд дар рӯзи гузашта. имрӯз баръакс Ландри Онана аз дақиқаи аввал вориди майдон шуд. ирсоли тӯб натиҷа намедиҳад. Сергей Яворский тӯбро аз ҷаримагоҳ берун кард. дар қабати дуюм дар муборизаҳо бо Сергей Яворский комёб шудан кори саҳлу сода нест. дӯстони гиромӣ, аз соли гузашта ин ҷониб мо тавре ба бозиҳое ки бо иштироки дастаи вахш ҳастанд таваҷҷӯҳ мекунем. доимо ан ҳамин гуна дар муборизаҳо дар қабати дуюм комёб аст Яворский. партофти Исканян чандон хуб набуд. аз дифоъгар хуб гузашт ва баъдан метавонист ҳамларо боз ҳам беҳтар давом диҳад, аммо Исканян бо як партофти хато имкониятро тавре мову шумо дидем аз даст дод. Бенҷамин Ампонса ва довар ишора мекунад ки чизе нест. аз назди дарвоза бояд ту ба бозӣ дароварда шавад. ба ин тартиб Шаҳриёри Иноятулло имрӯз дар курсии бозигарони эҳтиётӣ қарор дорад ва ҳатман ин бозигар метавонад дар идомаи рақобат дар қисми дуюм вориди майдон шавад. каме нофаҳмӣ ба миён меояд дар ин лаҳзаҳо. Диловар Ҷамшедзода тӯбро зада аз майдон берун кард. хуб, дӯстони гиромӣ, медонед дар бораи он тағйироте ки гуфтем назар ба бозии гузашта аст, Шаҳриёри Иноятуллоро имрӯз дар ҳайати асосӣ аслан ҷовидон Хушвақтов иваз кардааст. ман маъзарат мепурсам аз шумо, инҷо нофаҳмӣ аз он сабаб рух дод ки бевосита Онанаро дар нақши дифоъгар дар бозии гузашта зиёдтар ҷо доданд. аз ин сабаб мо ҳангоми муайян кардани мавқеи бозигарон каме ба иштибоҳ роҳ додем. фурсат барои дастаи вахш ва зарбаи бисёр ҳам хуб, аммо Квае Готсон тавонист ҳамон ҳолатро бартараф кунад. аз сӯи Димитро Биланок дар канори чап ки қарор дошт, хело зарбаи хуберо мо дидем. Азизбек Далиев инҷо имконият пайдо намекунад баъд аз пасе ки ҳамдастааш Масрур Қиёмиддинов равон кард.
азизбек метавонист боз ҳам фирорро идома диҳад ва зарбае ки димитро биланок иҷро кард. димитро аз умраи он бозигароне аст ки дар рафти рақобатҳои лигаи олии футболи кишвар чандин маротиба бо зарбаҳо аз масофаи дур ба ҳадаф расидааст. аз ҷумла яке аз зеботарин голҳоро дар нимаи якуми мавсими имсола маҳз ӯ дар рақобат дар дербии хатлон зидди равшан ба ҳадаф расонда буд ки бисёр голи муҳимам буд. инҷо акнун паси навбатӣ барои азизбек далиев ба хотири оне ки ӯ мурди ҷаримагоҳ шуда истода буд кушода шавад, аммо Адам Ковач пешдастӣ карду ҳамон ҳолатро бартараф намуд. дар мавриди Мусо Қаҳоров мо болотар ишора кардем ки ин мавсим хело пешрафтҳои назаррас дошт ин бозигари ҷавон ва ҷои таъкид аст ки ҳатто ба тими миллии кишвар ҷалб шуд Мусо Қаҳоров ва ҳатто ба майдонам баромад бо пироҳанҳои тими миллии кишварамон. бозигари ҷавону боистеъдод аст, футболбози 19-солаи тоҷик ва умедвор мешавем ки боз дар пеш ӯ рушду инкишофи худро идома медиҳаду метавонад барои солҳои баъдӣ барои дастаи олимпии кишвар ва ҳамчунин барои дастаи мунтахаби тоҷикистон яке аз бозигарони бисёр муҳиму меҳварӣ бошад. тоҳирҷон тағоизода аз ҷои худ бармехезад, бозиро давом додан мумкин, аммо шумораи қоида вайронкуниҳоро бубинед чӣ гуна зиёд аст. то ҳамин лаҳза дар маҷмӯъ 13 то 9 бор бозигарони дастаи барқчӣ ба хато роҳ доданд. акнун тавре мо мебинем зидди Меҳрон Мадаминов вайрон шудани қоидаи бозиро ба эътибор мегирад довар. пойафзоли варзишии Димитро Биланок аз пояш берун шудааст. як бори дигар ҳоло хоҳем дид. меҳрубон ғаффорзода партофти ӯ ба канори чап буд, партофти диагоналии хуберо мо дидем, аммо худи ирсол дар ниҳояти кор натиҷа надод. вайрон шудани қоидаи бозиро ба эътибор мегирад довари марказ. масрур қиёмиддинов ба андешаи довар дар ҳамон ҳолат берун аз қоида рафтор кард. Фредерик Асанте
босам бо баданаш хеле хуб тӯбро маҳкам кард ва баъдам бубинед зидди ӯ маҷбур мешавад Сергей Яворский қоидаи бозиро вайрон кунад. нимаи якуми рақобати имрӯза ҳам албатта ба хотимаи худ наздик шуда истодааст. Мусо Қаҳоров хеле гузариши хуби навбати худро ба роҳ монд ва дар идома акнун Масрур Хиёмиддинов ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ва талошҳои Азизбек Далиев барои иҷрои зарба бо сар натиҷа надод. хуб тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи Барқчӣ боқӣ монд. аммо ҷои ёдоварист ки дар анамин дақиқаҳои сипаришудаи нимаи якум вазъиятҳои воқеан хатарноки ҷиддӣ бо иштироки бозигарони ҳар даста хело кам ба миён омад. танҳо зарбаҳо аз масофаи дурро бо иштироки футболбозони ҳар даста метавонем ишора кунем. Муҳаммад Камол бо Костянтин Черни мубориза бурд ва сӯи ҳамлагари дастаи Вахш маълум мешавад ки инҷо қоидаи бозӣ вайрон шудааст. бале бо даст ҳаракати зиёдатӣ дошт Костянтин Черни. диловар ҷамшедзода хуб ҳангоми ба ҳуҷум гузаштан агар аҳамият дода бошед дар ҳайати дастаи Барқчӣ тарҳи ҷойгиришавӣ чунин аст ки се дифоъгари марказӣ бозӣ мекунанд. инҳо Муҳаммад Камол, диловар ҷамшедзода ва Меҳрубон Ғаффорзода ҳастанд. ва ба ин тартиб мо мебинем Мусо Қаҳоров аз самти чапу аз самти рост бошад. Меҳрон Мадаминов дар нақши фулбекҳо ҳастанд. баъдан дар марказ Масрур Қиёмиддинов бо ҳамроҳи Ҷовидон Хушвақтову, Онана Жандриус Ландри бозӣ мекунанд ва ҳуҷумкунандаи ягона тавре мебинем Фредрик Асанте аст. инҷо ирсоли бисёр хатарнок, идомаи ҳуҷум, зарба аммо хело баланду ноаниқ. инҷо каме ба якдигар халал ҳам расонданд бозигарони дастаи Вахш. гӯем иштибоҳ нахоҳад буд, зеро Сканян баъд аз талошҳое ки дошт шояд мехост худаш зарба занад. Ампонса дар роҳандозии ин ҳуҷум чӣ гуна саҳми бориз дошт. баъдан ирсоли тӯб аз сӯи Тоҳирҷон Тағойзода. Муҳаммад Камол тӯбро хост аз ҷаримагоҳ берун кунад, қисман муваффақ ҳам шуд. ва мавҷи дуюми ҳуҷуми дастаи Вахш тавре мо дидем бо зарбаи қавии Сунатулло Исмоилов ҷамъбаст шуд. 3 дақиқа вақт илова мешавад. Мусо Қаҳоров нотарсида бубинед инҷо ҳаракат карда истодааст ин футболбози ҷавон, вале акнун тӯбро аз даст дод. ҳамон ҳаракати охир шояд зиёдатӣ буд ва метавонист барвақттар пас яду аз ҳолат берун шаванд. идомаи ҳуҷуми дастаи Вахшро мебинем. Димитро Биланог хуб чӣ ишора мешавад? На, ягон қоида вайронкунӣ нест мегӯянд доварон. ҳуҷум бошад идома дорад. Сунатулло Исмоилов, Сканян, ирсоли тӯб аз сӯи ӯ, ин ҳолат бартараф шуд. диловар ҷамшедзода тӯбро аз ҷаримагоҳ берун кард. Димитро Биланог ҳам дар ин байн аз ҷои худ бархост. Ампонса муборизаи ҷиддӣ, ирсоли тӯб ва фурсати бисёр хуб барои Костянтин Черни, аммо ба тӯб нарасид. бо вуҷуди қадду қомати баланд доштанаш дар ҳамон лаҳза ба тӯб расида натавонист Костянтин. ҳуҷум идома меёбад. Вахш дар ин дақиқаҳо хело фаъол аст. дӯстони гиромӣ, пайдар ҳам имкониятҳо ба миён омада истодааст ва ин ҳолатро акнун Мусо Қаҳоров бартараф мекунад. Сканян, ирсоли тӯб, ин партофтам натиҷа надод. Тони Бикатал бисёр зебо пас медиҳад аз байни ду дифоъгари дастаи Барқчӣ ва дар идома Сканян ирсоли тӯбро анҷом дод, аммо пеши роҳи ин партофт гирифта шуд. дар садгузорӣ ва дар монеа гузоштан ба ҳамлаҳои ҳариф ҳоло бозигарони дастаи Барқчӣ ба ҳар ҳол хуб ҳаракат карда истоданд, аммо ҳама ин корҳоро онҳо дар
назди ҷаримагоҳи худ анҷом медиҳанд. дар ҳоле ки мумкин аст асосан барои гирифтани пешрӯи ҳамлаҳои ҳариф дар минтақаҳои дигар талош кунанд. Фурсат барои Эҳсон Бобоев ва зарбаи задаи ӯ, аммо инҷо тавре мебинед ин зарбаи футболбози бо таҷриба хато меравад. ба ҳар ҳол ба фишори зиёде ки ҳариф дошт дар дақиқаҳои поёнии рақобат тоб овард тими барқчӣ ва тавонист нимаи якумро бидуни сар додани гол ҷамъ баст намояд. хуб, қисми якум хотима меёбад, ҳисоб 0-0. дӯстони гиромӣ, бозии хубро дар дақиқаҳои поёнии рақобат ҳар даста барои мо пешниҳод карданд. умедвор мешавем ки ҳамин шиддат ва ҳамин бозии ҷолиб дар нимаи дуюм идома меёбад. ташаккур ки бо мо будед. умедвор мешавем ки дар қисми дуюм низ моро ҳамроҳӣ мекунед. بچه یه مینوت بیایید من این تلفن رو میذارم اینجا شما اینجا کنم نه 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 تلفن من میذارم اینجا واسه که تلفن برام همونجا نه بازی که بود شد تمام
پاوشا میگیری.
اگه دیدش سودیه گفت بیارش خب برام بیارش اگه ندید برای باز برام 20 سال تمام معامله تمام Можно сейчас, я раздал, это новый перчатки сейчас. Если в конце сезона останется, напиши мне на Инстаграм, хорошо? Вы держите мяч, да? Вы держите мяч, да? Да. دوستان گرامی و بینندگان ارجمند این ورزشگاه مرکزی جمهوری شهری دوشنبه است و در دوره بازی‌های دوره 18 رقابت‌های لیگ اولی در موسم 2025 آخرین بازی که به نقشه گرفته شده است با اشتراک دسته‌های برقچی شهر حصار و بخش شهر بختر محض در همین میدان حالا جریان دارد. سنت‌الله اسماعیلوف از کنار راست هجومی فوتبالبازان دسته وخش رو می‌خواست دوام دهد اما باز به قفا پس داد. خوب نیمه دوم شروع شد و ما تغییرات رو نمی‌بینیم. در حال بیاید دیگر بار هیئتی هر دسته رو برای شما من یادآور شوم. این دفعه از دسته مهمان شروع می‌کنیم. آدم کوواچ در خط دروازه اونها بازی دارد. فوتبالبازان خط دفاع سرگئی یاورسکی کاپیتان دسته، همچنین تونی بیکاتال و سیاوش اسرارов سگانه‌ای بازیگرانی خط دفاعی مرکز رو تشکیل میدهند. از کنارها سرگئی اسکانیان و طاهر جان تقوی‌زاده بازی دارند. بنجامین امپونسا، احسان بابویف در مرکز هستند، یعنی در خط میانه میدان. سنت‌الله اسماعیلوف در نقش تک مهاجم است و دیمیترو بیلانوک با همراهی کانستانتین چرنی حمله‌گرانی دسته میباشند. ظریف عثمانوف سرمربی دسته وخش است. خوب هیئت دسته برقچی از بازیگران زرین عبارت است. کای گوتسن در خط دروازه، فوتبالبازان خط دفاع مهربان غفورزاده، محمد کمال، همچنین دلوار جمشیدزاده هستند. از کنارها طور ما دیدیم موسی قهارов و مهران مدامینов بازی کرده ایستادند. مسرور قیومیدینов، ژایروس لандри، اتین اونانا و جاویدان خوشوقتов بازیگران خط میانه میدان. حمله‌گران ازبек далиев و فردریک اسانته میباشند. من طرح جویگیرشوی دسته وخش 3-4-3 بودنش رو ما میدونیم و پیوسته با همین طرح بازی میکنند. اما طرح جویگیرشوی بازیگران برقچی رو برای ما در ابتدای رقابت 4-4-2 نشان دادند، ولی رفتی بازی مخصوصا نیمه یکم نشان داد که اصلا آنها با طرح جویگیرشوی 3-5-2 بیشتر بازی میکنند. مهران مدامینов با همراهی موسی قهارов از دو کنار پیوسته در نقش لاترال به هجوم میگذارند. خوب امپونسا از توپ گرفته میشود. محمد کمال خیلی خوب توپ را گرفت. سرمربی دسته برقچی باشد الفبек беромов است. سنت‌الله اسماعیلوف پرتافت بسیار هم عالی از سوی اسکانیان، ضربه و دروازه‌بان این حالت رو برطرف میکند. بهترین شانس بود برای سرگئی اسکانیان تا اینکه دروازه را رخ نکند در همین لحظه ها. توجه کنید با پرتافتی که سنت‌الله اسماعیلوف با او انجام داد. اگر شما دقیقه پایانی نیمه یکمی رقابت رو به خاطر آورید، اونجا خیلی خوب دیده شد که چگونه دسته وخش فشار می‌آورد و چطور فرصت‌های خوبی گلزنی به میان آورد.
دومین ضربه کنجی بازیکنان دسته وحش رو میبینیم این لحظه ها که این هم نتیجه نمیدهد. ولی جوی تاکید است که در پایانی قسم اول واقعا هم فرصت های بهترین برای دسته وحش به میان آمد. اون همه امکانیت ها رو استفاده بردن نتوانستند شاگردان ظریف عثمانов. برخورد ها زیادند اینجا. دوبار هم البته با دقت بودنش طلب کرده می شود. در قسم یکم شماره کد ویرانکنی ها نیز کم نبود. مسوقهارov بعد از گذشتی نوبتی بسیار خوبی خود خصوصا در اجرای پاسی آخر خطا میکند. اگر در همین گونه موردها هر قدر فعال هم نباشی و پاسی آخر خطا صورت گیرد این همه تلاش ها طور میدانید به ثمر خواهند بود. دلیف ضربه زده مسوقهارov برطرف شد و زود با قفا به دروازه‌بان خود توپ را روان میکند دلوار جمشیدزاده. خیلی عالی اینجا با سم تلاش دارند فوتبال بازان دسته وحش. پاسی داده سنتگاه اسماعیلوف نگذشت اما هجوم ادامه دارد. تویرجان تقویزاده ارسال توپ به سوی و این حالت حالا هم با پورگی برطرف نشده است. موج سیومی هجوم رو میبینیم. نه اینجا اکنون پاس خطا بود. فشار به نهایت زیاد. امکانیت ها هم یک پاس دیگر به میان آمده ایستاده است برای دسته وحش شهری باختر اما حالا آنها دروازه حریف را رخنه نکردند. سیاوش اسرارов اکنون ببینید دفاعگری مرکزی تشبث نشان میدهد و به خط هجوم میگذارد و خیلی فعالانه این حمله را دستگیری هم کرده ایستاده است. تویرجان تقویزاده پیش راهی پرتافتی او را مسرور قیومیدینов گرفت. در نیمه یکم از حساب فایزی توپدوری دسته وحش خیلی برتری کلان داشت در قیاس با برقچی 35-65%. ضربه ها 2-5 ضربه های راست باشد 0-1 حسابی داشت. یگانه ضربه راست از سوی دیمیترو بیلانوف بود که دروازه‌بان اون را برطرف کرد. ولی از مسافه های نزدیک چند دفعه در اجرای ضربه بازیکنان دسته وحش در قسم یکم کامیاب نشدند. ارسال نوبتی خوبتر است لیکن اینجا طور میبینید سرگئی یاورسکی هم در اجرای ضربه کامیاب نمیشود. فردریک اسانته و این پرتافتی او از تونی بیکاتال نگذاشت. خیلی خوب در همان حالت حرکت کرد تونی بیکاتال و توانست که ارتباط رو میان بازیگرانی برقچی قطع نماید.
партофти Костянтин Черни бошад то ба ҳамдастояш намерад. мавҷи навбати ҳуҷумро мебинем. хело паси хуб аз сӯи Сканян. ирсоли тӯб ва ин ҳолатро тавре мебинед меҳрубон ғаффорзода бартараф мекунад. Сергей Яворский. инҷо партофти тӯб натиҷа надод ва бозигарони дастаи Барқчӣ тавонистанд пешроҳи ҳамларо бигиранд. аммо мавҷи навбати ҳуҷум роҳандозӣ мешавад. инҷо ба пуррагӣ бозигарони Барқчӣ ба хатти дифоъ нишастанд ва бо кӯмаки ҳамдигар бубинед ин ҳолатро бартараф мекунанд. Меҳрон Мадаминов лаҳзаи қаблӣ тӯбро аз майдон берун кард. Тони Бикатау. партофтиу ба канор. инҷо на он қадар қарори дуруст буд аз сӯи футболбози африқоӣ. хуб, дар мавриди бозие ки дар марҳилаи якум ин ду даста доштанд мухтасар агар гуфта гузарем, Нуриддин Ҳамроқулов ва Сунатулло Исмоилов ду голи дастаи Вахшро ба ҳадаф расонданд дар қисми якум. вале баъдан Барқчӣ ба худ омад. дар поёни қисми аввал ба Саидов муяссар шуд ки ҳисобро 2-1 кунад. Фредрик Асанте бошад дар дақиқаи 72 ҳисобро 2-2 кард. ба ин тартиб рақобати онҳо мусовӣ дар марҳилаи якум хотима ёфта буд. умуман мо агар ба ҳунарнамои дастаи Барқчӣ дар рақобатҳои лигаи олии мавсими кунунӣ таваҷҷӯҳ кунем, онҳо хело пешрафт карданд назар ба мавсими гузашта. ва барои мисол имтиёз гирифтани ин тим аз Регартадас, ҳамчунин шикаст додани Эсхата, бо дастаи клуби марказии варзиши артиш мусовӣ кардани онҳо, ҳамчунин бо Хуҷанд имтиёзҳоро тақсим карданд. қобили таваҷҷӯҳ аст ва ҷои ёдоварист ки дар баробари артиш онҳо дар ҳарду бозии худ мағлуб нашуданд. дар марҳилаи якуми чемпионат 3-3 мусовӣ бозӣ карда буданд. ҳамчунин ин тим оғози бисёр хубе дошт дар лигаи олӣ ва то бозӣ бо Истиқлол ягон бохт надошт. дар 4 бозии аввал 2 ғалабаву 2 мусовӣ буд. аз ҷумла дар даври дуюм онҳо зидди ҳосилоти Фархор 3-0 пирӯз шуданд. лек даври аввал бо бохти онҳо шурӯъ шуд аз Регартадас. зарбаи ҷаримавӣ иҷро шуда натиҷа намедиҳад. Далиев боз як зарбаи дигар равон мекунад ва ин ҳолатро акнун Яворский тавре дидед бартараф набуд. Ториҷон Тағойзода. ирсоли тӯб ба сӯи бисёр хатарнок буд, аммо ба Муҳаммад Камол муяссар шуд ки пешроҳи партофтро бигирад. Костянтин Черни бошад тӯбро боз ба бозигарони ҳариф равон карда истодааст. Далиев. на инҷо гузариши ӯ натиҷа намедиҳад. дар мавриди Вахш бошад, мо дар гузориши қаблӣ ҳам ишора карда будем ки ин тим дӯстони гиромӣ муддати тӯлонӣ аст ки дучори бохт намешавад дар бозиҳои лигаи олӣ ва охирин дастае ки тавониста буд Вахшро шикаст диҳад маҳз Барқчии шаҳри Ҳисор буд. ин бозии марҳилаи дуюми чемпионат дар мавсими гузашта буд. рӯзи 17 август вақте Барқчӣ меҳмони Вахш шуд ва дар хонаи ин тим бо ҳисоби 1-0 зафар ёфт. Шаъбон Наимов дар дақиқаи 4 иловагӣ дар ҳамон бозӣ голи ғалабаовари дастаи Барқчиро ба ҳадаф расонд. бархурди ду бозигар ва тавре дида шуд ягон қоида вайронкуниро ба эътибор нагирифт довар. бо дар назар дошти суханҳои болоӣ метавон хулоса кард ки дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор дар бозиҳои расмӣ зидди Вахш
солҳои охир бохт надоранд. танҳо агар мо бозиҳои лигаи олиро ба ҳисоб гирем, зеро худи Барқчӣ як муддати тӯлонӣ дар лигаи олӣ набуд. хуб, аз назди дарвоза ишора мекунад сардовар. ва охирин пирӯзие ки Вахш зидди Барқчӣ ба даст овард, ин рӯзи 22 апрели соли 2018 буд. 1-0. баъд аз он дар ҳамон мавсими 2018 дар ду бозии дигар Барқчӣ дар баробари Вахш комёб шуд. сипас мо тавре медонем як муддати тӯлонӣ Барқчӣ дар рақобатҳои лигаи олӣ ҳузур надошт. ва аз бозе ки баргаштааст, боз ҳам дар рақобатҳо зидди Вахш муваффақ аст. аз ҷумла мавсими 2024 ду дафъа пирӯз шуд, ҳам дар хона ҳам дар сафар, ва ин мавсим мусовӣ бозӣ кард. Вахш имкон дорад ба силсилаи нокомиҳои худ ва силсилаи бозиҳои бепирӯзии худ дар баробари Барқчӣ имрӯз нуқта гузорад ва баъд аз 22 апрели соли 2018 дигар бора дар лигаи олӣ зидди дастаи шаҳри Ҳисор комёбӣ ба даст орад. аммо Барқчӣ ҳам албатта хело муборизаи ҷиддӣ мебарад ва мо шумо тавре мебинем дар ҷараёни нимаи дуюми рақобат. ин беҳтарин шонсе буд ки футболбозони шаҳри Ҳисор дар ихтиёр доштанд. таваҷҷӯҳ кунед, ирсоли туп ба ҷаримагоҳ. Фредерик Асанте пои худро дароз кард, аммо ба туп нарасид. ана ҳаминҷо шонси беҳтарин барои ӯ ва баъдан ҳамдастааш Меҳрон Мадаминов ҳам агар хато накунам ба туп нарасид. беҳтарин шонс аз даст рафт. ба фарқ аз Вахш, албатта Барқчӣ камандар кам ҳуҷум мекунад. ташаббуси бозӣ дар ихтиёри дастаи меҳмон аст. пешсафи рақобатҳои лигаи олӣ аз нав мехоҳад бо касби 3 имтиёз мавқеи садрнишинии худро мустаҳкам кунад. офсайд ҳоло ба эътибор гирифта шуд. дар роҳи чемпионшавии эҳтимолии дастаи Вахш онҳоро дар пеш бозиҳои мушкил интизор аст. аз ҷумла ду бозии сафарӣ зидди дастаҳои Регартада аст ки бозии мавқуф гузошта шудааст ва ҳамчунин бозӣ зидди Равшан. Сунатулло Исмоилов ба канори рост тӯбро равон кард. аз он ҷо ирсоли тӯбро мебинем. Костянтин Черни тӯбро қабул мекунад, лек коркард карда барои зарбазании худ мутобиқ кардан натавонист. ҳамчунин Вахш дар хонаи худ бо Истиқлол ҳам бояд бозӣ кунад. ин набард ҳам бисёр мушкил аст. яъне недоло ҳар як имтиёз дар роҳи қаҳрамонии эҳтимолии ин тим бисёр арзиши бузург доранд. зарбаи задаи Димитро Биланок дар ин ҳолат тавре мо шумо мебинем натиҷа надод. ғайр аз бозие ки болотар ёдовар шудем, ҳамчунин Вахш боз бо Ҳулбук ва Истаравшан ҳам рақобат мекунад. албатта баъзан вақт ин ба назар мерасад ки бозиҳо зидди дастаҳои поёнӣ ҷадвали мусобиқа осонтар сурат мегиранд, вале ҳолатҳои баръакс ҳам кам нестанд. дӯстони гиромӣ, барои мисол чи Ҳулбук чи Истаравшан ки барои наҷоти худ талош доранд ва барои боқӣ мондан дар лигаи олӣ ҳатман муборизаи ҷиддӣ мебаранд, дар охир метавонанд барои Вахш низ мушкилиҳо эҷод кунанд. Меҳрон Мадаминов тӯбро нигоҳ дошт. ин ҷо зидди ӯ акнун қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва корти зард дар даст
хуршед дадабоев ба наздини муофизатгари дастаи вахш меояд. бенҷамин ампонса корти зард гирифт. дар муборизаи якум натавонист аз Меҳрон Мадаминов тӯбро гирад ампонса ва баъдан маҷбур шуд қоидаи бозиро вайрон намояд. бори дигар ҳамин ҳолатро метавонед бубинед. аз ампонса гузашт Мадаминов ва баъдан бенҷамин ба пои ӯ бархӯрд. эътирози капитани даста ба бенҷамин ампонса асос дорад, зеро Сергей Яворский ишора карда истодааст ки ӯ метавонист пеши роҳи футболбози дастаи барқчиро бигирад ва ҳуҷҷат ба қоидавайронкунӣ набуд. болотар барои мо Муҳаммаҷон Наскафро нишон доданд, бозигари дастаи вахш ки дар рақобати имрӯза иштирок карда наметавонад. зарба иҷро мешавад, аммо хело баланду ноаниқ. Азибек Далиев узр мепурсад аз ҳамдастаҳои худ, вале тавре шумо дидем беҳтараш ӯ аз ҳамон имконият дурусттар истифода мебурд. ва ё иҷрои зарбаро ба ӯҳдаи нафари дигар мегузошт, чун дар қисми аввал ҳам кӯшишҳои Далиев дар ин замина чандон хуб набуданд. аксин ҳуҷуми бозигарони дастаи вахш, имконияти хуб аст, ампонса ва зарбаи ӯ ҳам сарусема мешавад дар ин лаҳзаҳо. баъд аз он ки аз ду футболбози ҳариф гузашт, фикр кард ки тамом метавонад ин ҳуҷумро ба нуқтаи ниҳоӣ расонад. аммо бубинед, агар партофти дақиқ сурат мегирифт, шояд ҳуҷум ҳам ба таври дигар идома меёфт. тағйирот дар ҳайати дастаи вахш, аз майдон гирифта мешавад Сунатулло Исмоилов ва ба ҷои ӯ Нуриддин Ҳамроқулов мебарад. вобаста ба мавқеъ аст ин тағйирот. акнун Нуриддин дар нақши ҳамлагари марказӣ дар паҳлӯи Димитро Биланок бозиро давом медиҳад. сегонаи футболбозони хатти ҳуҷуми дастаи вахш хело натиҷаи олии инфиродӣ доранд. дӯстони гиромӣ, 7 гол дорад Димитро Биланок, 6 гол дорад Нуриддин Ҳамроқулов ва 5 гол дорад Сунатулло Исмоилов. акнун шумо бубинед ки аз 27 голе ки токунун онҳо ба ҳадаф расонданд, 18 голро сегонаи футболбозони хатти ҳуҷум заданд. ин хело нишондиҳандаи баланд аст. эҳсон Бобоев партофти ту ба сӯи ӯ, на, Муҳаммад Камол пешдастӣ мекунаду тӯбро зада аз майдон берун менамояд. дар рӯи хатти нишонзанҳои беҳтарин ҳамроҳи Димитро Биланок аз вахш ҳамлагари дастаи Регартадас Квадво Фримпонг пешсаф аст. баъд аз голе ки аз пеналтӣ ба дарвозаи Хуҷанд зад, шумораи голҳои ӯ низ ба 7 расид. ҳамон мубориза барои нишонзани беҳтарини мусобиқа шудан ҳам бисёр хуб ҷараён дорад дар Лигаи Олӣ. ғайр аз пешсафон, ҳардуи онҳо боз як қатор футболбозоне ҳастанд ки 6 голи доранд. аз ҷумла Нуриддин Ҳамроқулов, Пол Камолафе ки ҳанӯзам дар Истиқлол аст, Олаулло ва Аянвале аз Равшан, дар қатори бозигароне ҳастанд ки барои нишонзани беҳтарин шудан талош мекунанд. ва ҳамчунин боз як гурӯҳ футболбозони дигар 5 голи доранд. Абдухалил Боронов аз дастаи Артиш, Сунатулло Исмоилов аз вахш, Лукас Кевин аз дастаи Артиш, Акомади аз ҳосилоти Фарход,
дар ин феҳрист ҷо гирифтаанд. барои баъзе дастаҳо 5 бозӣ, барои баъзе дастаҳои дигар 4 ва барои баъзеи дигар бошад 6 бозӣ то анҷоми рақобатҳо дар Лигаи Олӣ боқӣ мондааст. ҳамин ҷо бояд ёдовар шавам ки тибқи нақша дигар бозиҳо дар идома моро то миёнаи моҳи октябр интизор нестанд ва баъдан дар миёнаи моҳи октябр рақобатҳо дар Лигаи Олӣ идома меёбанд дар даври 19-ум. Сеуш Асроров пас ба марказ Сергей Яворский ирсоли ту ба сӯи ба канори чап ва пеши роҳи Сканянро Меҳрон Мадаминов гирифт. панҷумин зарбаи кунҷии футболбозони Вахш дар нимаи дуюм онҳо аз рӯи нишондиҳанда воқеан пешрафти калоне карданд. 4 зарбаи кунҷӣ кор карданд. дар қисми якум зарбаи кунҷӣ 3-1 буд ба нафи Барқчӣ ва мухлисони дастаи Вахши шаҳри бохтар хелофаъоланду гол талаб доранд аз дастаи худ. партофти тӯб инҷо рост зарба сӯи дарвоза аст аз сӯи Тоҳирҷон Тағоизода, аммо ин зарба ҳам бартараф карда шуд. шояд бисёриҳо аз Сканьян ирсоли тӯбро интизор буданд, аммо мо тавре дидем дар ҳамон лаҳза аслан пас ба Тоҳирҷон Тағоизода сурат гирифт. боз як шонси дигар пайдо мешавад. инак зарбаро мебинем ва бубинед ки садгузории навбатии бозигарони Барқчӣ хело хуб дида шуд. зарбаи задаи Тоҳирҷон Тағоизода бошад, ин дафъа ҳам бартараф гардид. Тағоизода саросема нашуд, балки тӯбро қабул карду баъдан бо пои чап зарбаи худро равон намуд. ирсоли тӯб ин ҳолат ҳоло ба пуррагӣ бартараф нашудааст. дар бозиёфти тӯб футболбозони Вахш фаъоланд. пайдар ҳам партофтҳо ва имкониятҳое ки ҳаст ҳеҷ натиҷае намедиҳад. дар ҳол фаъолии дастаи Вахшро бори дигар месазад такрор намоем дар ин лаҳзаҳо. Сеуш Асроров Сергей Яворский тақрибан ҳамаи бозигарони дастаи Вахш дар нимаи майдони ҳариф ҳастанд, ғайр аз дарвозабон албатта. ва дифоъгарони марказӣ ҳам хело хуб дар роҳандозии ҳуҷумҳо саҳми худро гузошта истоданд. аут ба фоидаи дастаи Барқчӣ аст. хуб, бо дар назардошти он тақвиме ки болотар гуфтем, дар пеш дастаи Вахшро рақобат бо Истиқлол интизор аст ва ин бозӣ аз рӯи нақша бояд 18 октябр сурат гирад. ва ҳамчунин дастаи Барқчӣ ҳам бозии худро дар даври 19-ум муқобили Равшани Кӯлоб дар сафар доир мекунад. аз бозиҳои боқимонда барои Барқчӣ метавон
аз бозии сафари зидди равшан ва ҳамчунин се бозиро пай дар ҳам зидди дастаҳои вилояти суғд ёдовар шуд. 25 октябр меҳмони Равшан мешаванд, 2 ноябр бо 25 октябр дактараш барқчӣ дар хонаи худи Равшанро қабул мекунанд. баъдан 2 ноябр меҳмони Эсхата мешаванд ва 9 ноябр бошад бо Хуҷанд рақобатро дар Лигаи Олӣ. тибқи нақша бояд тими шаҳри Ҳисор ҷамъ баст намояд. иҷозат дода шуд барои идомаи рақобат. аз аут, бале, бояд туп ба бӯзи дарованда шавад. Ампонсан, Сиёвуш Асроров. баъд аз чанд лаҳза мо дар ҳайати дастаи барқчӣ ивази футболбозонро хоҳем дид. Асроров дар пойҳои худ устувор монд ва инҷо вайрон шудани қоидаи бозӣ дида мешавад. Меҳрон Мадаминов иштибоҳ кард. барои баромадан ба майдон Шаҳриёри Иноятулло ҳоло тайёрӣ дида истодааст. баъд аз чанд лаҳза мо ин тағйиротро мебинем. Сиёвуш Асроров, Сергей Яворский, Партофтиу ба самти Нуриддин ҳамро қулов натиҷа надод, аммо боз ҳам тӯбро бозигарони дастаи Вахш аз худ кардан. хуб, Мадаминов хато мекунад. албатта иштибоҳи худро хеле хуб дарк карда истодааст Меҳрон. хост дар вокуниш ба садои ҳуштаки довар тӯбро зада аз майдон берун кунад, вале баъдан аз ин фикри худ баргашт. ҳамчунин Боатенг Фримпонг ҳам аз ҳайати эҳтиётӣ дар ҳайати барқчӣ ба майдон мебарояд. хуб, Шаҳриёри Иноятулло ба ҷои Фредрик Асанте вуруди майдон шуда истодааст. ҳамлагарро аз майдон мегирад ва ба ҷояш дифоъгар ба майдон мебарорад сармураббии Алифбек Беронов. аммо ба ҷои Муҳаммад Камол ба майдон мо аслан нимуҳофизатгар Боатенг Фримпонгро дида истодем. аммо аз ӯ шояд дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ бештар дар хати ҳуҷум бозӣ мекунад. ба ҷои Фредрик Асанте ӯ Шаҳриёри Иноятулло ба хати дифоъ кӯмаки худро мерасонад. Сиёвуш Асроров, зарбаи ӯ инҷо мубориза идома дорад. боз як шонси дигар, зарбаи задаи Эҳсон Бобоев ҳам баргардонида шуд. Тоҳириҷон Тағойзода, пайдар ҳам партофтҳо, мубориза идома дорад ва довар иҷозат медиҳад барои давом додани рақобат. зарбаи задаи Димитро Биланов бошад бартараф карда шуд. ҷои таъкид аст ки Вахш то дақиқаҳои поёнӣ рақобат бозӣ мекунад. инро бояд дастаи барқчӣ ба эътибор гирад ва дар чанд ғалабаҳои охире ки дошт дастаи Шаҳри бохтар, ҳамин гуна фаулии онҳо дар дақиқаҳои охир боис шуд. инҷо Куае Готсон сейви бисёр муҳиме дошт баъд аз зарбаи задаи Сиёвуш Асроров. Сиёвуш зарбаҳои хуб дорад аз масофаи дур. Тағойзода, Партофтиу, дарвозабон боз ҳам бармегардонад. Сканян ва ин зарба ҳам бартараф шуд. садгузориҳо хеле хубанд аз сӯи бозигарони дастаи барқчӣ. намедонам баъзан вақт тасодуфӣ аст ё воқеан ҳам бозигарон самти зарбаи ҳарифро дида кӯшиш карда истоданд онҳоро баргардонанд, вале ин қобили ситоиш аст ки бозигарони барқчӣ кӯшиш мекунанд пеш аз он ки туп ба дарвоза бирасад ҳатман онро бо садгузориҳои худ рафт намоянд. ва ин ҳам зарбаи бисёр хуби Сиёвуш Асроров ки чанд лаҳза пештар аз ин мо шумо дидем. туп ба даст расид, бале. иштибоҳ кард Тоҳирҷон Тағойзода. ғайриинтизор барои худи ӯ. тубам албатта каме
ҳаракати худро масири ҳаракати худро дигар кард ва дар натиҷа туп ба даст расид. ана ҳаминҷо худатон ҳам хеле хуб метавонед бубинед. Сканян пас ба марказ. боз як ирсоли дигарро мо мебинем. ин ҳолат бартараф шуд. Димитро Биланок фурсат барои ӯ ва зарбаи задаи футболбози украинӣ хато меравад. خیلی خوب تویر جان تقویزاده در لحظه قبلی پیشروی حمله حریف رو گرفت. دهه آخری بازی هم شروع شد و تا کنون حساب شده نشده است دوستان گرامی. دوره که با حساب های 1-0 4 بازی دیگرش خاتمه یافت. در بازی پنجم ما حالا گل رو تا دقیقه 81 نمیبینیم. البته خوب است که دسته های پیشصف در برابر تیم های میانه ها وقتی روبرو میشه همین گونه مقاومت جدی رو احساس میکنن از سوی حریف. و من رقابت پذیری هر قدر بلند باشد از سوی دسته ها در لیگ عالی همون قدر برای بهتر شدن هنر مهارت فوتبالبازانی دسته های لیگ عالی زمینه میگذارد و از سوی دیگر جالبیت چمپیونات رو هم بیشتر خواهد کرد. اکنون طور دیده می شود قاعده بازی از سوی بازیگری وخش اساساً ویران شد. حالا ما تغییرات رو میبینیم. فتحولویف به میدان میبرد دوستان گرامی. بازیگری با تجربه و او با جای کاستیانتین چرنی وارد میدان شد. این دومین تغییرات در حیطی دسته وخش است. اصلا امکان انتخاب برای ظریف عثمانوف اونقدر زیاد نیست. کمی رفتار غیر ورزشی داشت در لحظه قبلی از بگدالیف زیدی سرگئی سکانیان و اعتراضی فوتبالبازان دسته وخش هم محض از این سبب بود. خب در کرسی بازیگران احتیاطی دسته وخش بازیکن‌ها هستند. دروازه‌بان محمد عبدالاحدов، دفاعگر علیشیر براتов و باز یک دفاعگر دیگر اکبرجان جباروف قرار دارند. همچنین نفر دیگر سنت‌الله عزیزов است. یعنی طوری می‌بینید امکان انتخاب برای ظریف عثمانوف زیاد نیست.
این پرتافتی توپ هم همان طوری که میبینید نتیجه نداد. اسرورов پس به امپونسان احسان بوبوев ба қафо тӯбро равон мекунад. ҳоло бозигарони вахш саросема нашуда тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ медоранд. Димитро Биланог пас ба канори рост. дертар ба ҳуҷум пайваст шудааст канори рост. Тони Бикатал фурсати зарбазанӣ нест барои Фатулло. Фатуллоев ҳуҷум бошад идома дорад. хело хуб Сканян тӯбро нигоҳ дошту бо ҳаракатҳои зебо аз ду футболбози барқчӣ гузашт ва баъдан ирсоли тӯбро анҷом дод. аксул ҳуҷумро мебинем акнун. Азбек Далиев сурати баланд дорад. ин ҳолати бисёр хатарнок аст. Далиев дар ҷаримагоҳ зарбаи ӯ дарвозабон баргардонд ва ҳисоб дӯстони гиромӣ тавре мебинед кушода мешавад. дақиқаи 85-уми рақобат ва мо шумо мебинем ки ба бозигарони дастаи мизбон муяссар шуда истодааст гол зананд. дар як аксул ҳуҷуми сарее ки доштанд онҳо тавонистанд ба дарвозаи дастаи вахш тӯбро равон кунанд. болотар гуфтем ки давоми зиёдтар аз як соли охир ягона шикасте ки дар бозиҳои расмӣ дар лигаи олӣ дошт дастаи вахш маҳз аз тими барқчии шаҳри ҳисор буд 17 августи 2024 ва дигар бора бо ҳамин тим вақте рӯбарӯ шуда истодааст. ин гуна хавфу хатар ҳарчанд камтар ин маротиб эҳсос мешуд, зеро барқчӣ аз зумраи дастаҳои миёнаҳол асту вахш барои қаҳрамонӣ талош дорад ва садрнишини ҷадвал ва тавре мо шумо мебинем дар ҳамин лаҳзаҳо кори дастаи барқчӣ қарор гирифта. онҳо тавонистанд ба задани гол муваффақ шаванд. Этьене Онана Ландрис Жайрус Ландри дактараш ба задани гол муваффақ шуд. акнун бозигарони дастаи вахш хело вақти кам дар ихтиёр доранд барои наҷот додани ин бозӣ. дар воқеъ медонед дар ҳамон лаҳзае ки зарбаро иҷро кард Онана Этьен тӯб ба пои Сиёвуш Асроров расида вориди дарвоза шуда буд. боз як шонси дигар барои бозигарони дастаи барқчӣ. инҷо имконият, аммо Адам Ковач акнун наҷот медиҳад. хонохо дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ боз ҳамин гуна ҳолатҳо ба миён омаданаш мумкин аст. дӯстони гиромӣ, зеро бо қувваи зиёд дастаи вахш ба ҳуҷум мегзарад ва ҳатман холигиҳои боқӣ мондаро дар аксул ҳуҷум бозигарони дастаи барқчӣ мехоҳанд самаранок истифода баранд. Мусо Қаҳоров хато кард ва корти зард ба ӯ. қоидаи бозиро ин футболбози ҷавон дар лаҳзаи қаблӣ вайрон намуд. зарбаи ҷаримавии футболбозони дастаи вахшро акнун хоҳем дид. бале инҷо ҷои баҳс нест дӯстони гиромӣ, зеро бо даст Мусо Қаҳоров тавре мебинед аз китфи ҳариф тела кард. дар натиҷа Сергей Сканян афтид. хуб ин маротиб ба фикрам зарбаро Сиёвуш Асроров иҷро намекунад. бале Фатуллоев ки ин лаҳзаҳо акнун дар майдон аст мехоҳад зарбаро худаш занад. Алифбек Беромов ва сиёди мураббиёни дастаи барқчӣ бо бозигарони ҳайати эҳтиётӣ хело бо диққат ин лаҳзаҳоро тамошо доранд. лаҳзаи бисёр ҳассосу муҳимам буд дар ҳамин дақиқаҳо. боз як ирсоли дигар. ин вазъият бартараф шуд, аммо дар бозёфти тӯб футболбозони дастаи вахш фаъоланд. инҷо акнун дарвозабон Квае Готсон ин ҳолатро рафт кард. хуб расиши тӯб ба пои Сиёвуш Асроровро ман ба чӣ хотир гуфтам? эҳтимолан баъдан гол ба номи Масъу навишта мешавад, яъне ба ин маъно ки автоголро мо шумо хоҳем дид, чун агар ба самти зарбаи Этьен Онана мо таваҷҷӯҳ кунем, сӯи дарвоза нарафта истода буд, балки ба пои Сиёвуш Асроров расида баъдан масири ҳаракати худро дигар кард.
Абдулло Фатуллоев ба Канор пас медиҳад. Сируш Асроров, Сканян, пас ба марказ, Эҳсон Бобоев, Партофтиу, инам натиҷа надод. ба тавре ман болотар гуфтам, ҳунарнамое ки дастаи Барқчӣ зидди дастаҳои бисёр хуби чемпионат дорад, қобили ситоиш аст. Ду бор бо Артиш мусовӣ карданд, ҳамчунин бо Равшан мусовӣ намуданд, бо Регартадаз мусовӣ карданд. Гузариши бисёр хуби Сканян, Эсхатаро шикаст доданд, бо Хуҷандам бозии хуб дошт ин тим. Хулас аз тамоми дастаҳои қисми болои ҷадвал онҳо имтиёз гирифтанд. Аз ҷумла аз худи Вахш низ дар марҳилаи якуми чемпионат вақте бозиашон мусовӣ 2-2 хотима ёфта буд. ирсоли тӯбро мебинем. Ин партофт бартараф карда шуд аз сӯи Мусо Қаҳоров. Қиёмиддинов, Азизбек Далиев саросема наистанд бозигарони дастаи Барқчӣ барои роҳандозии ҳамлаи худ ва аут ба фоидаи дастаи мизбон. Азизбек Далиев бошад ин лаҳзаҳо дар замин нишастааст. довар амр медиҳад ки тӯб ба бузда раванда шавад. Мусо Қаҳоров, аз нази дарвоза акнун тӯб ба бузда раванда мешавад. Хуб, вақти асосӣ ҳам хотима ёфт. дӯстони гиромӣ, чанд дақиқа вақт илова мекарда бошанд. 4 дақиқа зам шуд. аз нав ба фикрам бояд тӯб ба бузда раванда шавад. хуб, довар ишора дорад ки тӯб дар ҳаракат буд. аз ин хотир дигар бора тӯбро ба бозӣ медарорад Адам Ковач. лаҳзаҳои бисёр ҳассосу муҳим барои дастаи Вахш. Яворский, Партофтиу ва фурсати бисёр хуб. Хуб, саволи асосӣ чӣ аст? тӯб ба даст расидааст ё на? гурӯҳи видеодоварон ҳам ҳастанд дар бозии имрӯза. дӯстони гиромӣ, инро бояд фаромӯш накунем ва мо шумо такроран мебинем. на, медонед, агар тӯб ба даст ҳам расида бошад, берун аз ҷаримагоҳ буд бозигари дастаи Барқчӣ. Муҳаммад Камол, бале, берун аз ҷаримагоҳ буд ӯ. бо гурӯҳи видеодоварон ҳам суҳбат мешавад. Хуршед Дадабоев, дар ҳуҷраи вар Абдулло Давлатов, Исмоил Нуралиев ва Шарифбек Нуриддинов ҳастанд. ду тағйиротро мо дар ҳайати дастаи Барқчӣ ин лаҳзаҳо хоҳем дид. такроран биёед таваҷҷӯҳ кунем. ана ҳаминҷо хеле хуб шумо ҳам дида истодед ки берун аз ҷаримагоҳ аст Муҳаммад Камол. хуб, футболбозон иваз шудан гиранд мегӯяд сардовар. аз майдон гирифта мешавад Диловар Ҷамшедзода. ба ҷои ӯ ба майдон мебарояд бо рақами 21 Дубирамин ва ҳамчунин аз майдон гирифта мешавад Масрур Қиёмиддинов, рақами 31. ба ҷои ӯ рақами 26 Артур Патрик вориди майдон шуд. бале, чизе нест. довар иҷозат медиҳад ки тӯб ба бузда раванда шавад. аут ба фоидаи дастаи Вахш ин лаҳзаҳо. ҳатман он лаҳзаҳое ки талаф ёфтанд ҷуброн карда мешавад. дӯстони гиромӣ, аммо тавре мо мебинем дастаи Вахш акнун фаъолона боз ҳам ба ҳуҷум гузашт. албатта Вахш аз нигоҳи имкониятҳо вазиятҳои хатарноки ба вуҷуд оварда шуда зарбаҳои рост дар бозии имрӯза бартарӣ дошт дар қиёс бо дастаи ҳариф, вале онҳо то кунун натавонистанд ба дарвозаи ҳариф гол зананд ва фурсатҳои зиёдам аз даст рафт. Барқчӣ имкониятҳояш зиёд набуд. дар қисми аввал 3 фурсатро метавонем ёдовар шавем. Мусо Қаҳоров
аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ Қамариддин Ғаффорзода аз ҳайати эҳтиётӣ бо рақами 4 вуруди майдон шуд. вале барқчӣ дар ҳамон аксулҳуҷуми бисёр хатарноки роҳандозӣ кардаи худ муваффақ шуду голи ягонаро дар дақиқаи 84 Ландри Онана ба ҳадаф расонд. шонси навбатӣ инҷо пайдо намешавад. дарвозабон Гуайе Готсен хеле хуб бозӣ кард. хуб зуд ба ӯ ҳамдастҳояш кӯмак карда истоданд. ту бояд ба возида роварда шавад. аллакай 4 дақиқа вақти илова шуда хотима меёфт. аммо тавре болотар гуфтем онҷо барои дидани ҳолати баҳснок ва боз тағйиротҳое ки буд вақт талаф ёфт. ҳатман онро ҷуброн мекунад довар. фурсат барои бозигарони дастаи Вахш, аммо имконияти навбатӣ ҳам аз сӯи Димитро Биланог истифода бурда нашуд. аксулҳуҷуми бозигарони дастаи Барқчиро мебинем. бисёр ҳуҷуми хатарнок ҳам метавонад бошад. Қамариддин Ғаффорзода аз дур зарба мезанад ва дарвозабон ин ҳолатро бартараф кард. Адам Ковач зудтар тӯбро ба бозӣ медарорад. дигар фурсати интизор шудан нест. Нуриддин Ҳамроқулов хуб бозигарони дастаи Вахш тӯбро нигоҳ медоранд. акнун мо ирсоли тӯбро ба наздикии ҷаримагоҳ мебинем ва ин муборизаҳо тавре дидед натиҷа надоданд. ва аксулҳуҷуми навбатӣ Далиев сурати воқеан хуб дорад. дар ҳамин гуна гузаришҳо хатарнок аст. Азизбек ва қоидаи бозӣ зидди ӯ вайрон шуд. Сиёвуш Асроров қоидаи бозиро вайрон кард, аммо на ба он дараҷае ки Азизбек Далиев нишон медиҳад. дӯстони гиромӣ, Асроров корти зард гирифт. ҳоло мо ҳатман саҳнаи такрориро мебинем. дӯстони гиромӣ, дар ҳолати баъд аз афтидани Далиев инҷо тавре мебинед. Сиёвуш Асроров ба бозигари ҳариф осеб расонд. бале, дар лаҳзаи бархурд не, балки дар ҳолати баъдӣ. ва ин ҳамон ҳолате ки ту ба пои Сиёвуш Асроров расида вориди дарвоза шуд. тавре ман гуфтам зарбаи Ландри Онана сӯи дарвоза нарафта истода буд, балки расиши он ба пои Сиёвуш Асроров боис бар он шуд ки туб вориди дарвоза шавад ва ин ҳолатро дида мебарад. эҳтимоли нишон додани корти сурх аст ба Сиёвуш Асроров. дӯстони гиромӣ, ҳамон ҳолате ки албатта дар охир мо ишора кардем, яъне метавонист ба бозигари ҳариф осеб расонад. ана ҳаминҷо муҳим аст. барқасдона амал кардани Сиёвуш Асроров аз эҳтимол дур нест. мутаассифона бозигари ботаҷриба дар ин гуна ҳолат ҳамдастаҳои худро дар ҳолати мушкилтарин метавонад гузорад. ҳаракати баъдии ӯ воқеан барқасдона буд. бармегардад довар ва корти зард бекору корти сурх ба фикрам нишон дода мешавад. бале, дӯстони гиромӣ, инҷо маълум аст корти сурх ба Сиёвуш Асроров. боз дар бозиҳои баъдӣ Сиёвуш Асроров ба ҳамдастаҳои худ кӯмак карда наметавонад. мо бори дигар мебинем ҳолатро. дӯстони гиромӣ, лаҳзаи бархурд, қоидаи бозӣ вайрон шуд. инҷо дигар ҷои баҳсу мунозира нест, корти зард буд, аммо ҳаракати баъдӣ бисёр нигаронкунанда аст, махсусан аз сӯи чунин бозигари ботаҷриба. ва дӯстони гиромӣ, чизе ки болотар таъкид кардем, дастаи Вахш давоми беш аз 1 солу 1 моҳу 10 рӯзи охир ягон бохт надошт дар рақобатҳои Лигаи Олӣ. зарбаи задаи Далиев бартараф мешавад аз сӯи дарвозабон. аллакай дақиқаи иловагӣ ҳам кайҳо хотима ёфтанд, вале мо садои ниҳои уштаки доварро намебинем. бори дигар зарбаи задаи Далиевро метавонед бубинед. дӯстони гиромӣ, ва намон охирон шикасте ки Вахш дошт аз тими Барқчӣ рӯзи 17 августи 2024. бубинед, бо гузашти воқеан 1 солу
1 моҳу 12 рӯз Хуршед Давдабоев сардовари бозӣ имрӯз аст, чун садои ниҳоишаки довари худро баланд мекунад. Аввалин бохтро барои дастаи Вахш ба ин тартиб рақам мезанад. ҷои ёдоварест ки дӯстони гиромӣ барои дастаи Вахш ин аввалин бохт дар мавсими кунунӣ аст. То имрӯз футболбозони шаҳрӣ бохтар дучори бохт нашуда буданд. хело бозиҳои хубу арзанда ҳам аз сӯи онҳо дар давоми ин муддат нишон дода шуд, аммо имрӯз ниҳоятан ин силсила барои онҳо хотима ёфт. ва боз ҳам тиме ба ин силсила нуқта гузошт ки дар гузашта бори охир Вахшро мағлуб карда буд дар дораи бозиҳои чемпионат. албатта танҳо дар назар дорем ин оморро, зеро Вахш қабл аз ин дар бозии ҷоми кишвар дар даври нимниҳоя аз эсхата мағлуб шуда буд. дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, бисёри сипос мегӯем ки тӯли муддат ҳамроҳи мо будед. бисёр як бозии пуршиддат ва рақобати ҷолибро мо шумо тамошо кардем ва ин дидор 1-0 ба фоидаи дастаи барқчӣ хотима меёбад. мубориза барои қаҳрамонӣ аз сӯи Вахш идома меёбад ва шояд онҳо боз ҳам қавитар шуда бармегарданд. дастаи барқчӣ бошад дар бозии баъдӣ боз ҳам барои беҳтар кардани мавқеи худ талош мекунад. бисёри сипос мегӯем ки тӯли муддат ҳамроҳи мо будед. якҷо бо шумо ин рақобатро ман Парвизи Маҳмадамин тамошо кардам. хайр.